Як бор дига салому алейкум бародарои ҷон, бародарои тоб, мошино, акҳо, апҳо, хоҳаро. Марҳамат, дина комментарияро русӣ беҳад хондум. Чандин бародаро нависондагианд ки ягон сечкаи автомат объём 2 боша. Парто. Марҳамат, дина сечкаи 2 объёмаш 2 боша, элеганс комплектатсияи фули фул, коробка 2 автомат. Мошина камега учёт бировардагӣ тайёрай, навоздухай. ҳуҷҷатҳои солонааш як 6 моҳ ё 7 моҳ мега. Дискои элеганзи мошин худаш элеганзи тоза. Як маълумот оид ба сечка метавонам бародарои ҷон, сечкора бисёртар гиҷошон мепурса. Чашкои пешон мекафа, чашкои қафо медара мепурса, ҷои тағораошон, қатъи ҷои буксиро чини месташон, мақсад мекана мепурса медара. Марҳамат, бамперои пешиш датчик партроник доштай. Балоношам 81-90%. Дискои элеганзи хичай. 4 балонаш ягла якхелай. Бамперои қафошам бародарои ҷон датчик партроник дора, ду груштелаи тоза. Бисёри сечкое ки 1.8-тан баъзе мардум да мегиранд, груштелшон миёнаш мебаранд, мақсад мегиранд груштели айморг мехаранд, дтага мезананд. Баъзе мардум рости бисёр фреб мехӯрад, 1.8-та ду гуфта мегзаронашон, бисёртар ҳами автомат да. Чандин ҷо дадин ҳамин масъалаҳои разбор, ҳамин коро. Ҳозир ман дар бораи ҳамаи маълумото метавонам. Марҳамат, ҳама каса тамошо мекунем, лайкора ба хотири сечка мезанем. Сечкора чашкошона нимҷошон бисёртар мепурса, аяка варид нест. Ака мега кузовшда любой хел ҷавоб мегум. Ҳарди чашкош варид нест. Баъд масъалаи ҳамин тағорош домкрат заводскои худаш ҷошда, амҷо полни мепурса, варид меша, коррозия мета, аяка пусидагӣ варид надора. Марҳамат, на ҳолати қафошам задагӣ нест. Нарӯшка краскааш беҳтарин, ҳолати балонош якхела. Дар рӯи қафо мебел салон, электропакет, чихолаи хушрӯкаш дега подсветияи мошин, потолокш боша аликантара. Дар рӯи қафо электропакет, мебел салон, элеганс худаш мебел салон меша, 4 дараш электропакет меша. Марҳамат, апишкаи пеш тозак. Пробегш боша 269 000. Коробка боша автомат, 4 дараш электропакет, асер, регировка боковой, обогрев сидений, асер. Бо чӣ дора кондитсионерш ака мега кор мекуна. Як ҳолати моторша мебинем. Ака моторша кушо. Мошин бовар ки танаш шиша. Нарӯшка краскаш умуман ако кор надора. Мошин танаш шиша. Марҳамат, ҳолати фартукша мебинем. Фартуки пешиш нозада. Агар задагӣ боша, ин швелероро дидестем бародаро, ҳама қад мешава. То заводской хафакош ҷошта. Ина хафакош, хафак барои тагои фар места, ҳамаш. Марҳамат, мордаи мошин маълуме ки ҳамаи пластмассоз системаш ҷошда. Баъзеш аз сиёмкамегӯ рости пластмассоз неста. Ина марҳамат, ҳолати моторш объёми ди тоза. Чӣ хел мефаҳмем ди тоза? 1.8-там рожаи ҳамин моторш ҳамин хелай. Литсои ҳамин мотор ҳамин хелай. Фақат ай экономайзеро ҳамин дроселошон мефаҳманд. Ҷое ки коллектори чишмя, коллектор меган, чӣ меган? Дросел ё поён объём ди тоза кишид, алюминий мешава бардаро, таго ҳама пластмасс мешава. Ана иҷаш боша, як хел одамо 1.8 мегиранд, ҳамёша айморг мераванд, подсветияи мошин краска мекунанд. Мақсад ди тоза боша, значит объём 1.8 боша, қатъи чидаш, значит объём 1.8. Ира алишкиниш ди карада бародарҷоно. Мақсад мекунанд айморг як ҷои дига мегиранд, алиш мекунанд. Марҳамат, як ҳолати чашкошона мебинем. Баъд сечкорам сечкафаҳмо, агар сечко подписчико ҳай кадаги бошанд, инҷо бисёраш пусидагӣ ҳам мешаванд. Иҷошам пусидагӣ меша, аяка варид нест. Айна иҷорам бридагӣ меояд, не ки аяка бридагӣ набудай. Мошина як ҷой ба қаб кадагия ки мошин гарени тоза. Кондитсионерш кор мекунад, кондитсионерш бовар кунед ях. Марҳамат, ҳолати чашкаи и тарафшам варид нест, ҳама заводской герметик. Баъд айнаҷо ҷое ки об бисёр меравад, ин имҷоам ирядон мепурса бародарҷоно, амҷошам бисёртар аҳамиятен. Пушака капоча. Марҳамат, ҳолаташ мошин умуман краска талаб нест, ягон камбудӣ надора. Нарша ака мега 68 000 сомон мон. Боз муомила дора, мега 68 000 сомон. Конкретна муомила мекунем, харидора мега дида муомила мекунем. Рақамоша марҳамат зери наворда мемонам, занг занед, дар тамос бироед. Ака мега варианти алиш нестай, алиш намеша, илтимос алиш мега занг назан, фақат суми нах наличи. Марҳамат, рақамоз зери наворда занг занед, дар тамос бироед.
Марҳамат, боз як Nexi 90. Солаш чанд ака? 96. Газ, бензин, ҳуҷҷатош 3 моҳ гуфтем. Газ, бензин, моторш ҳама нав кадаги. Дуд намекунам, моторш гарантия қати. Мошин каму беш кор дора бародаро ака. Танаш як нарушка краска мега. Марҳамат, ама каса тамошо мекунем, лайкро мезанем. Варка светчам свети хушрон, агар ира полни як юбка краска кuni, уқа краскаеш ҳам намешава. Як 2500 сомон да полни нарушка краска мекунанд метавон. Акросира мо ба навор гирифтаи набудем. Бародар хоҳиш кард илтимос парту ҳамира ма бояд срочни буфрӯшум. Модар ма бояд ҳаҷ равон кунам. Дигар сухана шикаста натонистем. Ба навор мегирем, баҳри шумо мепартоем. Хай байнда бо як бародаре ҳаст ки ҳамира мехаридагист. Марҳамат, ҳолати берунаш мошин нарушка кор дора. Марҳамат, ҳолати салонша тамошо кунем. Марҳамат, ҳолати салон электропакет дошта қафо. Германский ҳам мошин чи ака? Германский бидаи бародарои ҷон, барои ки салони германский ҳам хали меша люк дошта бародаро. Моторш да ака ҷавоб мегуфтад. 4 дар электропакет, япшукаш иваз шидаги бародарҷоно. Рулои германский ҳам иним хели мешаванд. Коробка боша механик. Пробегш боша 282,000. Як капо чамек шо бинем ака. Марҳамат, ҳолати моторш. Моторш ака ҷавоб мегум. Фартуки пешиш ба фикри ма задаги сахт надора. Ака лапкош тоза. Не ки дар ҳақиқатан чашкош қати лапкош тоза буда ида меҳнат кунӣ стоитай, барои ки бародарои ҷон Nexi-ро бисёршам ҷойшон даридаги аяка даридаги нест. Шахсан ман худам ҷавоб мегум масъалаи ҳами даридаги ҳамида, барои ки ман ба чашмои худам дидастам. Nexi фаҳмо мефаҳмам ки ҳамҷаш даридаги дар ҳақиқатан мошин кузуфу қати фукуш ланҷронош зурда ака мега кузуф ланҷрон ҳама чи моторш да ҷавоб мегум. Фақат мошин як краска полни мега тамом ҳуҷҷат дора, газ бензин мега кор мекунад, ҳам газ кор мекунад, ҳам бензин кор мекунад. Соус 96 гуфта будем ака? 96 ака. Германский тоза, чашкош варид надора. Варид надора. Калонкои қафош хато накунам, бо харуза системаи музика ҳамаш кор мекунад. Зинда бошӣ. Лайкора ба хотири ҳами Nexi ча мезана. Модара иншолло мефурӯшиш, мобайни 1-1.5 соата иншолло мефурӯшиш. Модарам ба мақсад мераса, худо хоҳад. Нарх 14,000 сомон бародарои ҷон, боз муомила дора. Занг занен, дар тамос бироен. Рақамот ҳам мегӯй ака? 909 89 65 65. Марҳамат, рақамот зери наворда 14,000 сомон ака мега, боз муомила дора. Боз як таҷрибаи навбатӣ, солаш боша 97 сол. Свет боша бриз шампан. Марҳамат, ҳама каса тамошо мекунем. Лайкура баҳри хеҷбек мезанем. Дискои шапалоқ дора. Балонои пешам уже як шишка шида ба ивазкунирам шида. Балонои қафош беҳтарин да хуб да. Балонои зимни хуб дошта. Ҳолати қафош знаки қафош нест. Марҳамат, ҳолати қафош. Марҳамат, ҳолати қафош задагӣ нест. Ҳолати чашкошам мебинем. Чашкошам варид нест. И параш кадагия ба фикрам. Марҳамат, ҳолати тарафаш. Бешам кам тарах коррозия дошта лави аркаш. Обшивко кожа кашидаги, тигр салон, потолок тоза. Дедари пеш электропакет. Люкдор буда мошин, люк электрони, монитор буда, майтафони монитор дор бо пробегш боша 307,000, коробка боша механик. Ака як капо чавӣ мекунӣ бинем. Марҳамат, ҳолати моторш. Фартуки пеш бардаро ба гуфти худам ки задагӣ нест. Ака фукус задагӣ надора, чашкои пеш тоза, аккумуляторш нав, ABS дор. Мотор расход надора ака? Мотор коробка хадавои кор дора? Задагӣ чӣ? Надора. Марҳамат, солаш боша 97, нархш боша 35,000 ака, 35,000 сомон. ҳуҷҷати танировка қати солнаш бардаро 4 моҳ ҳуҷҷат, 4 моҳ танировка дора. Номеротон чанд ака?
559 75 0020 марҳамат рақамо зер наворда занг занед дар тамос буред. Марҳамат бародарои ҷон, боз як Nexi подписчикои бисёре дар комментариҳо менависанд ки як Nexi Parto. Марҳамат ина Nexi сабсафед SK типа SK кадагия. Бамперош қати парогош Шарлота мондагиан хушрӯакай. Марҳамат олад шакаҷона камтари смеси якаб туай мошин. Марҳамат олад тарафаш диска волнош наван балоной қафош бошад як балишкинам бигем шида мешава. Стопой қафош ҳам навай. Марҳамат аммо лави крилиш камтарак коррозия дошта бародарҷоно. Хайра бародаро чашкошон намедара. Хайра важни неста яку чашкошон нишон додан надодан. Хулас ира пешашон медара. Марҳамат ҳама каса тамошо мекунем. Дарои қафо электропакет. Салон лата салон ай боло чихоли хушрӯ кашдаги потолокшам тоза. Электропакетош боша шикастаги ҷош қати пластмассо ё бахар 250 сум комплекс зуборшам хеле. Пробегш боша 493 000, коробка боша механик. Акая мотор шамек шо бини. Марҳамат ҳолати моторош и фартук шака задаги дора ё надора? Ҷаш камтарак ба фикрам дора задагиу. Иҷош ҳам даридаги нестай? Вообще. Марҳамат мақсад ака мега ака лӯбой хел устоша бира лӯбой намуд бира ҷавоб мега нархш боша бардаро 20 000 сомон. Номеро та мегӯй ака 501 01 0303. Марҳамат рақамо зер наворда нархш боша 20 000 сомон бародаро занг занед дар тамос буред. Марҳамат бародарои ҷон, ростия комментария хондум як подписчик муҳтарам нависонда ки ВАЗ 2107 ба навор гирифта шавад. Боварка комментарияша хондум ҳам хеле хандам гирифт. Боварка ду рӯз се рӯз боварка хандам гирифт. Гуфтам барои подписчикам айтай замин боша тоза зурша мекунам меом сиёмка мекунам. Марҳамат ина ВАЗ 2107 любителто тамошо кунед. И сол 2011 шай чанд шай? 2006. 2006. Марҳамат ҳолати краскаш без царапина ягон кор надора. Кузуш бениҳоят тоза ба фикрам қай бо ҳама каса мебинем. Номерош ҳам ака мега падарка 2107. Ҳолатҳои балонои қафош уже лиси шидагия бугем хато намекунем. Пешош боли мени состаранд. Кузуфш неки дар ҳақиқатан крилош зур пломбо ҳама ҷошда. Обшивкош заводскои хичай. Скамейко ҳама салон ҳама ягон навигари нест. Мақсад ҳамаш заводскои хичай. Марҳамат обшивкои пеш. Дарои пеша ака электропакет кадагуда коробка боша механик. Пробегш боша 770 000 хеле. Як капо чамек шо яка. Мотор боша бардаро инжектор 1.7 боварки моторо ҷавоб мегум сечка 1.8 то 2 спокойна мегзара спокойна барои ки мошину хумун ҳай кадаге медонем бардаро ай советский любоиш медона бисёри нолафто бардарои ҷон медонем ки крилошон айхчонес крило алиша крило яка айхдаш дай ба фикрам у параш айхдаш нез у параш алиша ака мега ҳуҷҷатҳои солнаш як сола ҳуҷҷат утилизатсия ҳама чиш кадаге даро сентр замок нарх боша бардарои ҷон 30 000 сомон боз гуфтам дарои пеш электропакет нарх боша 30 000 сомон боз муомила мешава ака рақамота мегӯй 906 66 32 81. Марҳамат рақамо зер навода бардарои ҷон занг занед дар тамос буред. Акай вариантҳои алиш ҳаст ё неста? Вариантҳои алиш нест суми нах марҳамат занг занед. Бародаро легендарни мошин Audi RS 7 дар Тоҷикистон як донаи ҳами нархш варка як нархи аст қай қимат мега ира балечкош бахчонай объем моторш чанда ака чора ё чори холи дар Тоҷикистон як дона RS 7 бародаро марҳамат ҳама каса тамошо мекунем лайкора ба хотири мошин мезанем полни комплектатсияш фур спорт
мошинча як моҳикаш мекард агар бовар ки хеле хушрӯ мешид. бовар ки и қавқа мошина ба фикрам ба гардан намегирад. Ака як газ метия вихлопша ключат ки биё я бори овозиш бовар ки бардаро ранги ляпар дорад. Маромат ҳолати салон электропакет карбонови полный комплектатсияш фул. бовар ки мегӯ ягон маромат 4 электропакет памяти сидени блокировка дар регировка боковой комплектатсияш коробка бошад автомат липсток монитор пробегш чанд қаяка 175,000 сомон любой комплектатсияра дорад. маромат ҳолатиш нархш боша 660,000 сомон мега ака боз муомила дора. Ака варианти алиш ҳастай? Варианти алиш нест пули нахтай. Рақамот ҳам мегӯй ака? 772 05 05 772 05 05 тамом қа? Аввал саршавиш 90 қатия. марҳамат бардаро занг занен дар тамос бироен харидоро боша обязательно ба хотири ауди бизанен барое ки ауди нест дар Тоҷикистон як дона айнами якум аввал охира. марҳамат Lexus RX 350 марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем соли 2010 мордаша 2015 14 кадагиам бардаро марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем нарушка краскаш кор надора. ай вагон 4 моҳ шид гаштестай? ака мега ай вагон омадаги мега 4 моҳ гаштестай. нарушка краскаш кор надора диска балнош навай. марҳамат ҳолати салон европаи бародаро мошини европейские бародаро марҳамат мебел салон электропакет полный скамейка кожа панорама ҳам доштай бародаро. марҳамат ҳолати пешаш 4 дар электропакет памяти сидени блокировка дар боковой қачавак слипои зона ҳама комплектатсияра доштай дутарафа мултирул доштай ҷойстик доштай коробка боша автомат климат контрол пробег чанқа боша автопилот чанд яка пробег 1700 пробег дора. мошин европаи бардарҷоно дачкои пешам партроника як капо чакшо ака бинем. марҳамат ҳолати моториш таки и мақсад овози шума телефон бисёртар мекаша моториш хеле айпеши хушрӯ кор кардеста ягон овози зиёдӣ надора хе чиқирпиқир ягон чи надора. ҳолатҳои ланҷронош бародаро ё ака мега хай задагӣ надора винкодош мега ака ҳама ҷош пластмассо мондаги аҷада бардора аз бас ки дига канда дида намеша дига мо ягон чи гуфта наметонем хай омада бо устотон қатӣ мебинен. марҳамат нархиш 180,000 сомон боз муомила дора. танировка ҳуҷҷатош чанқаяка ҳуҷҷатои солнаш бародаро бучидага танировкаш 1 солай бучи утилизатсия дора утилизатсия нархш боша 180,000 сомон ака мега варианти алишам боша занг занан вариантро мебинем. рақамо зер навурда занг занем чандака 018 50 89 89 марҳамат занг занен дар тамос бироем бародаро.